Салом ба ҳамаи тамошобинон, хуш омадем ба канали Арзанда. Аҳамият натиҳем, овозаи ман камтар гирифтагӣ ҳастанд. Рости гап хела ва хела шуд ки ман умуман видео накардам, барои ки мо хела вақт хонада набудем, интернет набуд ҳам, барои ҳамин хотир. Ва рости гап дирӯз интернете даргирондам, дирӯз дар омада комментария хондам. Хела ва хела ҳайрон шудам, чӣ хел комментарияҳо гуфта. Вақте ки набошӣ ҳамин хел мешавад. Вақте ки нест интернет, нест наметавонӣ дар омада дида, ҳамин хел мешавад. Хайҷ гап не, мо ҳозир сиёвушкати шафтолучинӣ рафтестем. Очам ино нестанд, очам душанбе рафтагӣ ҳастанд. Ва ма очам гуфтанд ки рафта шафтолуи чинен, ҳамаш заминда рехтиян. ҳамсояҳо телефон карда гуфтиян ки шафтолуотон заминда рехтиян, дари агарод маҳкамай, биёин чинен гуфта. Барои ҳамин ҳозир меам рафтаистам саҳари рӯз кати. рафта чинам шуна биёрум, ягон агар бисёри бад бошад варенишон мекунам, кам бошад хай мехрем звона. Рафта як бора пули интернета меспорум, харид мекунам хонада камтар, барои ки помидор бодринга ҳам хеле чизо неста. Баъд хона богашта мерем. Хайрат имрӯз шамолаки хушрӯ ҳаво берун, лекин офтоби гарм, беҳад ҳаво гарм. Ҳама хел ҳавои гармда ман гулу дард шудам. ҳама хел тамошобинони гиромӣ, комментария данависен, шумо чӣ ҳолда, шумо ба чӣ кору боро. ҳама хел тамошобинони гиромӣ, ман аллакай омадам. Рости гап видео накардам, барои он ки беҳад берун ҳаво гармай монда шуда. Ман рафтам, тез гаштам омадам, аммо шафтолуи чиндам тамом. Сиёвуш кани грезин ай болид астахон. Ва рада рости гап имрӯз ҳичи кардагӣ нестам. Баъд гуфтам ки ҳамин вай самбусаҳо гирам гуфта. Баъд самбуса дар омадам гирифтаму омадем. эй худо кушода. ҳамин хел ҳозир обед мекунем ва хоб мерем, барои он ки ман беҳад монда шудам. Сиёвуша бинан. Инҷа шинен бадхрен? Шинен. ана ҳамин қадар. Сиёвуш намемонад ки сёмка кунӣ. Ана ҳамин қа ман шафтолу чиндам, начиндам, ам заминда рехтагӣ будан. Бо хай камтари дига афшондам. Ҳамин хел ҳозир иноя пус кардан дар кор. Наметавонам сок кунен гуфтан очам. Мебинам хай чӣ кор кардан дар кор. Инҷа сиёвуш хулиганӣ кардеста. Чанд борае ки сиёвуш стиркая мекушад, стирка мурдагӣ истуда. Мана инҷа бинан чӣ аҳвол кардиян кӯдако. Ай сиёвуша бинан. Инҷа қӣ кардеста. Оз инҷои ҳамаша қарада кар. Аввал шафтолуҳои тоза кунам, ягон кор кунам шунам, баъд хонаҳои ҷамъ кардан дар корай. Сиёвуша бинан. Бш. Бш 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 бш. На. Калачаш донг мезанад. Вай? Нилуфар хобай, вай дер хорафтак. Сиёвуш намемонад хоравӣ ҳеҷ кая. На худаш хоб мерад. Намемонад ки хоб равӣ. ҳам хӣ кардам уша ки хоб равад, 1 соат хорафт тамом. ҷамъ кунен инҷа сиёвуш, мо апаш хубаш шумо ҷамъ кунен ақаллан ҷоҳои камтар. Порядок кунен. Ай, худо ба шукр.
тамошобинони гиромӣ, ман аллакай хела шуд вай ҷӯш буде кардам. Ман ин шафтолуҳоя ман сок кардам шунам. Анами хел шудан. Рости гап, ман якташта фаромӯш кардам ки шакар андозам. Лекин он қадар вай бемаза нашуда, неки нағз шуда. Бо камтар дига шакар андозиша бо бамазатар мешуда ба фикрам. Барои он ки ман алоҳида ҷӯшондам иноя, инаша якташа ҷӯшондам, барои ки касрка калон набуд, майдача буд, якташа ҷӯшондам, андохтам, фаромӯш кардам ки шакар андозам. Дуюм бора андохтам, ҷӯшондам, баъд гуфтам ки шакар наандохтам. Баъдам хелча шудам ки нағза, он қадар бад нестаю. Бо камтари дига, бисёр не камтар шакар андохтам, бо зур шуда. Инҷода ман сиёвушда гречка додестам. Гречка хурдестай сиёвуш. Сиёвуш гӯшт нашудай, ман нав короя шудамо. Инҷа стирка шудестай. Ман камтар гречка кардам, барои кӯдако танҳо тамом ман худам гречка намехӯрам, фақат кӯдако кардам. Инҷа сиёвуш ҳозир вай нилфар охи. Нилфар ман инҷа порядок кардестай, умничка шуда. Сиёвуша бинам. Кӯдако фақат холиганӣ. Ман инҷа саҳри шир гирифтам, шир рехтак 5 дақиқада. Инҷа камтар шӯрбо кардестам ман. Барои он ки намедонам авқоти суюқ мехоҳам, сахт не. ҳозир шӯрбода сабзӣ нестай. Ҳар рӯз меомадак инҷа якта мошин сабзавот меовард, бисёр чӣ меовардак. Нестай ҳозир ҳаваяш зад кардестам, гуфтам агар биёд барвақттар баромада гирам. Сабзӣ нестай. ҳоли соат 9 ман аллакай хӯрок тайёр кардестам, барои он ки кӯдако озид хапанд. бозӣ кардестам, барои ҳамин тез шӯрбоя карда гирам. нилфарч баъд вай пастака карда мемонам, ки бишта неистад. кӯдакои балконда ман трезада шинондам. Штян инҷа бина нилфар чӣ аҳвол карда. ин болишта инҷода мемонам ки то ки вай сквязнакда дар тақпақ нашавад. Инҷода нилфар, сиёвуш ҳардушон штян. нилфар булочка хурдесте, сиёвуша бинан 5 минута ин трезаи чӣ аҳвол кардак. ҳозир ино берун ҳаво беҳад гирифтак. берун ҳам хел шамоли гарм, ҳам хел ҳаво гирифтак камтар. ҳозир ино инҷода штян. ман гуфтам ино ҳозир оромида штаги ҳастанд, барои ҳамин ман ҳозир шӯрбо мехӯрам, инҷоҳоя ҷамъ мекунам то ором будани кӯдакоя. чира мегирен? чия вай? шинен ҳоли ядам? шинен ҳоли ядам? озир кӯдако инҷода шитян. ман гуфтам ки шӯрбо мехӯрам. ба ҳазур кӯдако ороманд гуфта, лекин бо 10 бор дига фарёд мекунанд. ҳамин хел вақто мешавад ки хиёлам ки кӯдако ягон рӯз як рӯза ягон ҷо бурда монум, то ки худам тоқа хонада бошам оромида. тем более ҳозир ҳамин вақте ки грипп шудагӣ сарам беҳад дард мекунад, барои ҳамин як худам тоқа хонада кати кӯдако барои ҳамин душвора намешад. ва худо гуфта истодам ки кӯдако то ки касал нашаванд, барои ҳамин хотир. шинен ҳозир ман мерам. мебинед овозошуна. нависен тамошобинони гиромӣ комментарий дода ки шумо низ ҳамин хел ё ки не, ё ки шумо кӯдако кати нағз. мумкин агар ки масалан садик бошад, ҳо масалан саҳари меран садик, бегони мебиён нағз. ман ҳозир бинене хел доим хонада бошад агар беҳад душворай. ҳозир чӣ хеле гуфтам вақте ки касал бошӣ бо умуман душворай.
хонаҳо ҳамашонам хел тит мехоҳам уборка кардан, лекин қувва нестай барои уборка кардан, ҷамъ кардан, шуштану дигару дигараш. баъзурами кӯдакои нигоҳ кардестам, ма хӯрок тайёр кардестам ки то ки шинему хӯрем тамом, дига ҳеҷ кор накунем. Очама интизор ки кай мебиёянд, очамшон нестан, чанд ха шуд. Интизор ки кай мебиёянд, очамшон биён, нағз. Асосан тез соз шавам ки намешад. Пеш вақт ҳамин 3 рӯз 4 рӯз касал мешуди тамом. Я якта дута терафлю мехӯрдӣ ё ки парацетамол мехӯрдӣ, нағз мешуди. Ҳозир бошад, ман қариб ки 1 ҳафта зиёд шуд ки ҳамин аҳвол намешад. Анамихел тамошобинони гиромӣ, биёед ин влога ба охир расонам. Ростика ман намедонам ки чӣ қаштаги аст ин влог умуман пурра ҳамихел шуд. Ман гуфтам ки бо нағз мешавам, бо соз мешавам, овозом нағз мешад ки не ки нашуд то охири ин влога. Бинен аллакай ин 2-ум рӯза 3-ум рӯза ман видео кардестам. ҳамихел аҳвол гулҳо. анамихел тамошобинони гиромӣ, шумо худатонро эҳтиёт кунен, ҳамон вақт нағз бошен. хайр, то дидори оянда дар паноҳи худо бошед.